Аё думбро блин. Хоси чӣ тайёр кардеси? Салат. Салат. Идо қатиха, идо гузашта қати. Сабодин чӣ хеле? Чӣ хур ҳасти? Майла кай нареза шуд. Дидам ин ташкилчаро. Ташкилчаро тайёр нашуда, куҷо мехӯрӣ? Куро сада? Хай идо гузашта қати. Рӯза доштӣ? Алҳамдулиллаҳ. Ди дастурка кор мекунам захира. Баъд рӯза Хӯре чӣ хеле саломат хуб ай бача? Чӣ хур ҳасти хӯрӣ? Ин бо дигар реза ки маре. А, рӯза. А, соза. Прикол кардӣ. Ай ай чун куҷо омадя? А. Дин видео. Хай қости магазин махкам мекунӣ, хай иҷоз видео дикаса сия Бача бача. Бодринг реза доран, як бро мадар ки резам. Хай иҷо шава чӣ мемонум хали дик. Феши ёбре. О, динга кунем. А, имаем короче. Хуб мо чӣ кор кардӣ? Худ дальше гӯшто ку. Он ашу. Сия хай дуя гузашта қати. Хай ягон чӣ гап чаманда ки видео ай ухе бача. Салом алейкум, братано. Идатон муборак боша. Хачигум дия. Тамом ҳамин хаб. Бишне хона бе ида, короче. Мо набоше хона ҳастай ку би. Хона ҳам аста, короче, ҳама чи аста, братано. Оя я ду повара короче ҳаҷ гарен зура хач магазин уже уш дега хай. И дида колбаса бирон мекунем оли. Баба гуфтам куҷо сар меша? Ҳа, мо дигар нозам. Всё, короче, тамом. Салом алейкум. Вале сараш кардӣ ту. Вале.